салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. дирӯз барселона бозии охирини худро дар ин мавсим дар майдони хонагиаш доир кард. барселона барои мустаҳкам кардани мавқеаш дар мавқеи дуюми ҷадвали ла лига бо Райо Валлекано вохӯрӣ анҷом дод. пеш аз бозӣ фазои даста гардбод буд, чун оиди сармураббии барселона Хави сару садо ва хабарҳо ҳар сония ба нашр мебаромаданд. имрӯз дар навор ба ҳамаи ин навгониҳо равшанӣ меандозем. обуна шавед ва бо лайки худ наворро дастгирӣ намоед. мо бошад шурӯъ мекунем. навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст, ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеътар ва тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама, барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TG Barsa пешниҳод мекунад. барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкаи дар комментария буда дароед. ба ҳама муваффақият. барои даври охирини чемпионати Испания интригае боқӣ намонд. барселона ба худ мавқеи дуюми ҷадвалро бо тафовути 4 имтиёз аз Жирона нигоҳ дошт. акнун агар барселона дар бозии охираш ба бохтам дучор шавад, онҳо метавонанд қаноатманд бошанд, чун Кадис натавонист ки Лас Палмасро шикаст диҳад ва сеюмин дастае шуд ки Ла Лигаро имсол тарк мекунад. Райо дар ҷои бехатар қарор гирифтааст ва дар бозӣ бо барселона аллакай дар дақиқаи сеюми дидор ҳисоб боз карда шуд. Левандовски голи навбатии худро дар чемпионат ба қайд гирифт. каталониё ҳарчанд идораи тӯб мекарданд, вале гоҳ-гоҳ ба меҳмонон иҷозаи нафасроз кардан медоданд. ин то ҷои ҳамлаҳои Райоро хатарнок мекард ва Барса гӯё бо оташ бозӣ мекард. Хави бо се тағйирот Педри, Араухо ва Феликсро ба майдон баровард, ки бозии дастаро куллан тағйир дод. маҳз бо ташаббуси ин футболбозон буд, ки Педри дублро марбути номаш карду Барселонаро муқобили Райо Валлекано комёб гардонид. коре ки аслан хело мушкил барои каталониҳо даст медод. ин мавсими хуб барои мо набуд, вале имрӯз мо вазифаи дар пешбударо иҷро кардем. ман худро хуб ҳис мекунам ва боварӣ ба худ доштан натиҷаҳоямро беҳтар карда истодаанд. мо таваҷҷӯҳ ба он доштем, ки дар мавқеи дуюм мавсимро ҷамъбаст кунем. мехостам хетрӣ кунам, вале каме бахт барои ин кор баландӣ накард. мо вазифаи аз ҳама осонро иҷро кардем. анҷоми мавсим дар мавқеи дуюм то ин ки дар суперҷом иштирок кунем. дар Барселона агар ту соҳиби ҷом нашавӣ, маҷбур ҳастӣ то дар ҷои дуюм бошӣ. бале, даста вазифаи аз ҳама сабуки худро иҷро намуд. акнун бо ишғоли мавқеи дуюм, Барселона дар полуфинали суперҷоми Испания бо Атлетик Билбао рӯбарӯ мешавад. мебинем, ки дар ин рақобат барои ҷом то куҷо бачаҳои каталонӣ комёб мешаванд. мо бошад мегузарем ба дигар навгониҳои Барселона. Лапорта 3 сол пеш идораи дастаро ба дӯш гирифт. дар аввал гӯё кораш хуб мерафт ва якчанд мушкилиҳои иқтисодӣ, ки аз Бартомеу мерос монда буд, роҳи ҳалли худро ба назар пайдо карда буданд. амалисозии трансферҳои лозима дастаро ба қаҳрамонии деринтизор овард, аммо оғози мавсими ҷорӣ ҳолат куллан тағйир ёфт. агар хато накунам, тобистони гузашта буд, ки мутахассисони таҷрибадор яке паси дигаре канори Лапортаро тарк карданд. одамоне ба даста омаданд, ки нақши онҳоро то ҳол мо фаҳмида наметавонем. мисоли хуби ин гуфтаҳо аз вазифа рафтани директори варзишии Барселона Матео Алемани мешавад, ки ба ҷои ӯ Деку ба кор қабул карда шуд. мутахассиси португалӣ ба ҷуз фарқ доштан аз Алемани боз одами Лапорта буд, ки чизи асосӣ барои фаъолияти Лапорта мебошад. агар анализи амиқ гузаронида шавад, шахсони зиёде пайдо мешаванд, ки корашон дар бузургтарин дастаи футболӣ номаълум аст, ки чӣ аст. моҷарои охирин бо сармураббии даста бошад, бовариро ба Лапорта каман дар кам сохт. мо маротибаи даҳум шаҳр нахоҳем дод, ки чӣ рух дод, зеро шумо аллакай хуб медонед, ки ҳолат чӣ гуна аст. ба мухлисонам реаксияи Лапорта оиди суханони ҳақ оиди Барселона писанд наомадааст ва аз вазифа рафтанашро талаб доранд. минбари мухлисони варзишгоҳи Манжуик дар бозии дирӯзаи даста садо баланд мекард, ки Хави yes, Лапорта out. мухлисон Хавиро дастгирӣ мекарданд ва мо онҳоро хуб мефаҳмем. феълан фазои даста норӯшан аст. ояндаи сармураббӣ номаълум. нафаре, ки аз ӯҳдаи кораш ба
хубӣ мебарояд агар шароит бошад. ҷолиб аст фаҳмидан ки то кай Лапорта дар курсии президентии бошгоҳ бо ин қадар моҷароҳо мешишта бошад, зеро ояндаи даста нигаронкунанда асту дидани нокомии дастаи бузург ғамгин кунанда. расонаҳои испанӣ ишора доранд ки сабаби муносибати сарди роҳбарият бо Хави ин барои гуфтаҳояш не, балки барои он аст ки Де Зерби дар бозори варзишӣ дастрас шудааст. маҳз Де Зербиро каталониҳо сармураббии худ дидан мехоҳанд. бо чӣ анҷом ёфтани ин хабарҳоро мунтазир мемонем, чунки ин дигар Барса нею дастаи идоракунандаи рӯзноманигорон шудааст. ба ҳамин тамом дӯстон, ҳатман обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои Барселона бимонед. хайр.